Омада дастамро буса накардӣ. Ба худо ки шумо ҳақ ҳастед. Ман хато кардам. Каме серкор будам. Ман намедонам. Зуд дар берун вомехӯрем. Фаҳмо? Фаҳмо. Интизор шавед. Зуд меоям. Бисёр хуб. То боздид. Оҳ, Камол, оҳ. Салом, ман мехостам бо Тарик Казан вохӯрам. Ман Ҳасрат Ипекчӣ. Шумо каме интизор шавед, марҳамат. Тинҷӣ аст? Як дақиқа. Бифармоед, ба шумо чӣ биёрам? Қаҳваи оддӣ. Хуб шудааст, ҳозир ҷаноб. Чӣ гап доштед, модар? Писарам, гӯш кун. Ҳама хато мекунад ё ба қарори нодуруст меояд. Аммо муҳимаш хатоҳоро ислоҳ кардан аст. Боз ҳамон гапҳо. Ин дафъа фарқ дорад, писарам. Шояд калимаҳо ҳамон аст, аммо ин дафъа он калимаҳо бо дигар ҳиссиёт гуфта мешаванд. Гӯшатро калон кушода маро хуб гӯш кун. Модар, ман дар гузашта хато кардам. Ҳозир бошад онро ислоҳ кардам. Ҳамаш ҳамин. Кардаатро дидам. Ҳамаамонро муфлис мекунӣ. Ман барои гӯш кардани инҳо наомадам, модар. Чӣ гуфтание дошта бошед, гӯед. Мо одамони боқувватем. Моро чӣ боқувват кардааст? Пул. Имрӯз пул дорем ва одамоне ки ба мо хушомад мекунанд, лаганбардорӣ мекунанд, пас аз бепул шуданамон ба болои сарамон баромада ба монанди пашамонро пахш мекунанд. Оё ту инро медонӣ? Мурданамон беҳтар аст. Як рӯз ҳама мемиранд, хавотир нашавед. Одамони мисли мо бояд ҳангоми мурдан ҳам боқувват бошанд. Шумо чӣ гуфтан мехоҳед? Ту фикр мекунӣ ки ин боигарӣ, ин ширкат, ин молу мулкро бо ишқу муҳаббат ва дӯстӣ ба даст овардаӣ? Ба зери ин боигарӣ аз падарат монда як бор нигоҳ кун ки чиро мебинӣ. Хун, кин, ашк, марг ҳаст, нафрат, дурӯғ ҳаст. Худатро мусичаи бегуноҳ нишон надеҳ. Ақлатро кор фармо ва гуфтаҳоямро гӯш кун. Ин найрангҳоятро ба охир расон, вагарна. Вагарна чӣ? Вагарна кори лозимаро мекунам. Писарам, косаи сабрам лабрез шуд. Аз Нилгун ҷудо мешавӣ ва ӯ фарзандонашро гирифта ба Адана бармегардад. Ба чизе эҳтиёҷ дошта бошанд ёрдам мекунӣ. Ба Сӯзан бармегардӣ ва бо ӯ оиладор мешавӣ. Чӣ лозим бошад амалӣ мекунӣ. Шумо модар ҳастед, не? Ягон гуфтаатон намешавад. Аҳ, писари беақлам, писари соддаам, ба гуфтаҳоям гӯш надодӣ. Маро ночор гузоштӣ. Ту маро маҷбур кардӣ. Мин баъд гуфтаҳои ман мешавад. Ҳама чиз чун хоҳиши ман амалӣ мегардад. Мебинем. Ту? Бале, ман. Ту дирӯз дар кӯча. Охир чӣ хел? Ту дар ҳақиқат Тарик Казан ҳастӣ ё ин ки ҳазл аст? Хуш омадӣ, Ҳасрат. Ороиши мӯятро иваз кардаӣ? Ту ҳама чизатро иваз кардаӣ. Зебида аст, ҳуснат намоён шудааст. Бисёр олӣ. Бале, Ҳасрат, ту оиди сарпарастӣ гуфта будӣ. Гуфта будам? Бале, гуфта будӣ. Бале, гуфта будам. Сари ман гаранг шуд, бахшиши зиёд. Биё ин хел мекунем. Ин шом якҷоя хӯрок мехӯрем. Ту ба ман лоиҳаатро фаҳмон. Ман бошам Ба ту оиди худам, сирҳоям ва корам гап мезанам. Ба ин пешниҳодам чӣ мегӯӣ? Ин шом намешавад. Пагоҳ чӣ? Мешавад. Бисёр хуб. Пас он шом кадом тариқ меомада бошад? Мусиқинавоз ё идоракунанда? Медонӣ, Тамир, барои ба мо ҳамроҳ шуданат хурсанд шудам. Мин ба ту бар ин одамони босифат нестанд. Ба касе бовар карда намешавад. Асосан Сузан. Пас аз охирон кардаҳои Камол, ки ҳамааш ҳақиқат аст, ба касе бовар намекунад, махсусан ба мардҳо. Сузан ҳамчун духтарам аст. Мехоҳам, ки хушбахт бошад. Албатта, Сюзан сазовори хушбахтӣ аст. Ту марди боақл ҳастӣ ва бовар дорам, ки гуфтаҳоямро хато намефаҳмӣ. Чиро дар назар доштанатонро медонам. Он Камол, писари гаранги ман, дар хона шабнишинӣ ташкил мекунад. Ба таври худ мехоҳад, ки занашро бо рафиқонаш шинос кунад ва дӯст пайдо кунад. Аммо боре фикр намекунад, ки Сузан аз ин меранҷад ё на. Аз ту хоҳиш, Сузанро гирифта дар шабнишинӣ иштирок кун. Худашро дур шуда ҳис накунад. Ҳатто кӣ буданаш, чӣ қадар нерӯманд буданашро ба ҳама нишон диҳад. Хуб шудааст. Ман фахр мекунам, ки бо Сюзан бар ин зан ҳамроҳ меравам. Сузан зани зебост, ҳамин тавр не? Бале, зани зебост. Бисёр хуб. Ту марде ҳастӣ, ки ҳама чизатро аз даст додаӣ, вале боз пас гирифтан мехоҳӣ. Сузан зани сарватманд аст. Мақсади маро хуб мефаҳмӣ. Мефаҳмам. Бисёр хуб фаҳмидӣ, а? Бале, хуб фаҳмидам. Хуб. Ҳа, боз фаҳмидам, ки дар рабудани Қодиру Мир даст доштаӣ. Не, ин ҳама дурӯғ аст. Фаҳмо, фаҳмо, ман ба он тарафаш кор надорам. Муҳимаш аз ин пас аст. Агар якдигар фаҳмӣ шавад, мушкиле пеш намеояд, ҳамин тавр не? Бале, мефаҳмам. Рост мегӯяд. Бисёр хуб. Метавонӣ равӣ. Ёфтам! Кор кофтаму кор кофтам, аз Эргей Тиҷе ёфтам. Эргей Тиҷей сомонае, ки даст ба кор аст. Шиёр ба 0023 ва 0024 занг.